ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед бори дигар ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Духтарако, боз ҳама шумода анам хел барашкои фасон нишон метам. Ҳамаи рангош омадагиай, сангошон тоза хамилёнай. Иҷадавоз чанд нусхаи дигай ошам нишон метам. Нархшон 130 сомон дона даяй. Оптимда бо арзон меша духтаро. Касе ки мехоҳа марҳамат аз 5 та боло бигирен, ино арзон мешаванд. Ира бинен чихе рангои хушрувай ба блеск ша аҳамиятен. И хамилён неста, и барашкаяй алакай фаҳмиден. Ина духтаро чихе хушру рангакои фасон. Як либосаш 130 сомон. Анаи бо дигар рангаш нигоҳ кунед, ба нусхашам дигар хелай. Сер сангай диден? Ҳамаш лекин як нархай идафаш. Мана духтарако, хоҳишмандо, каседа дар кораи нависен. Нархшон 130 сомон донада. Ай 5 та боло, чӣ тавре ки гуфтам, бо арзон мешава. Ана баъд инаиша бинен тёмна синяя. Агар бовар кунед ҳамаш рангош хушрувай. Ма имрӯз рангоша дидам ки бисёрай, барои ҳавай гуфтам шумода як навор карда нишонтем. Дер боз буд ки материалои арзонтара нишон надода будем. Марҳамат, иша бинен бо чихе хушру. Ҳамаш сангчои хамилён доранд. 130 сомон духтарако, бори дигар такрорам шава. Амаи намудаш бошад бо қолаби ваяя лолача. Мана ҳамаш ҳар хела нусха дорад. Баданаи цвета бинен. И рангам бештар харидорӣ мекунанд. Мо фақат доставка мекунем духтаро. Каседа ки мисоли на дар кораи нависен, точка надорем. Барои ҳавай каседа доставка дар кор бошад, рақамо ҳаст дар рӯи экран. Нависен доставщикмонам занакай. Мисол занай бурда метиҳад, баъдан сумша мегирай шумо. Манаиш сери. Аз сери чанд рангай. Ҳозир ма бо дигахи серишам нишон метим. Ана сабзи хушру. Ана диден? Ана тамошо бино, и ранг шабине чихе бо ранги фасонай аҷоибот. Багати ранг. Бо и блеск шабинен чихе хушру. Ена иш хушру, а? Ена грязно-розовый. Мана. Ино қолаби намхевай. Лолача, санги лолача. Инаш бошад бо дигар хелаш. Рангоша набинен. Ҳамаш рангои войма, рангои хушру. Иша бинен бо духтаро. Мана. Инаш бо хеле сангошона аҳамият додестен? Ин намудай. Мана фиолетови баланд, касе мехоҳа аз фиолетови баланд ҳастай. Инаи ранга хушру мегиранд. Сабзча. Сери баланд. Ана сери пастарак. Ҳозир ториктарша нишон дода будемиш пастай. Ана бо фиолетови дигар рангаш. Ҳамин ранг хушрувай, а? Ҳамин рангам ха хушрувай пеш. Пудрови меганира. Мана бардовый. Ва яктаи дига бо фиолетови. Сиё надошт? Сиёҳ надошт. Ана баданаи ранг хушрувай духтаро. Ҳозир ҳамин ранга харидестай. Чи королевский бархат, чи велюр, чизе ки мегиранд, ҳозир ҳамин бештар ҳамин ранга гирифтестиянд. Анаи кабуд ба хушру. Хулас духтаро, ин буд навори имрӯзаи мо. Чизе ки маъқултон шид, скриншот кунед, мада партоен, ма дигарша худам мефаҳмонамтона. Боқӣ саломат бошен, хай.